бинандагони гиромӣ, намоиши навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористонро манзури шумо мегардонем. чун ҳамешагӣ тариқи ин барнома мо ба пешниҳоду дархости истифодабарандагони сомона ҷавоб гуфта онҳоро аз навигариҳои шабака хабардор менамоем. тамошобинони азиз, тавре медонед дирӯз мо рӯзи модарро ҷашн гирифтем. аз ин рӯ қисми зиёди барномаҳо ҳафтаи гузашта ба ин рӯз бахшида шуда буданд. чун медонем имрӯзҳо занон низ дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа фаъолона кору фаъолият мекунанд. мактубе ки ҳоло мехонем аз номи Манижа омадааст ки чунин аст. салом, ман Манижа аз шаҳри Душанбе мебошам. аввалан мехостам тамоми занону модарон ва духтарони кишварамонро бо ин рӯзи идашон табрик гӯям. баъдан миннатдории хешро ба кормандони шабакаи Баҳористон ки ин қадар намоишу гузариш ва барномаҳои ҷолибро пешниҳод намуданд баён менамоям. ба ҳамаи шумо муваффақият хоҳонам. саломат бошед Манижа, бо хондани мактуби ирсол намудаатон хеле шод гаштем. шуморо низ бори дигар бо 8 март рӯзи модарон табрик менамоем. шабакаи Баҳористон дар ҳама ҷашну идҳо кӯшиш менамояд то барномаҳои ҷолибу идонаро пешкаши шумо гардонад. масъулини ҳар як идора кӯшиш менамояд то тавассути барномаҳои худ маълумотҳо ва хабарҳои нав ба шумо пешниҳод намояд. дар ин рӯзҳои баҳорӣ низ аҳли эҷоди шабака якчанд барномаву намоиш ва гузаришҳоро бахшида ба рӯзи модар таҳия намуданд. аз ҷумла консерти идона бахшида ба рӯзи модар дар яке аз студияҳои калони шабакаи мо бо номи модар сарчашмаи ҳаёт сабт гардид. дар он сарояндагону мутрибон ва рақосаҳои боистеъдод аз мактабҳои мусиқии шаҳри Душанбе норак ва бухтар баромад намуданд. ҳамчунин чун ҳарвақта ғолибону иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин бо сароидани сурудҳо дар васфи модар, баҳор ва табиати зебои кишварамон ин базмро боз ҳам ҷолибтар намуданд. ҳамчунин намоиши ману модарам низ мавсими аввали худро ҷамъбаст намуд. боварӣ дорем ки шумо барномаи финалии онро тамошо кардед ва бо ғолиби якуми ин намоиш ошно шудед. мегӯяд ки ман кунҷкобам. намоиши идонаи ангубин низ бо иштироки қаҳрамонони хурдакаки мо дар яке аз студияҳои барҳавои телевизиони Баҳористон ба навор гирифта шуд. дар он иштирокчиён дар васфи модар, ватан ва баҳор шеърхониву сурудхонӣ ва рақсу бозӣ карда таби мову шуморо болида гардонданд. модарам имшаб дубора ман ҳавоят кардаам. ман ҳавои қиссаҳову хандаҳоят кардаам. барномаи варзиши Матин низ ин шумораи худро бо бонувон бахшид, зеро бонувон низ имрӯз дар соҳаи варзиш фаъолияту дастовардҳои назаррасро нишон дода истодаанд. дар барномаи навбатии Матин хонандагони мактабҳои миёна ки дар чорабиниҳои варзишӣ фаъолнокии худро нишон медиҳанд даъват шуданд. ҳамзамон гузаришу роликҳо бахшида ба ин рӯз омода шуданд ки давоми рӯз тариқи эфири шабакаи мо пахш гардиданд. барномаи навбатии Авранг низ ба иди модарон бахшида шуда буд ва бо иштироки чеҳраҳои шинохта Зафар Абдуалимов ва Никадам Шоназаров ҳамзамон иштирокчии хурдсоли барнома Алиҷони Акрамзод сурат гирифт. боварӣ дорем фазои идонаро шумо дар ин барнома эҳсос кардед. албатта ҳар намоиши дар боло зикршуда 2-3 маротиба пахш мегардад ва агар шумо имкон пайдо накардед ки ин ё он намоишро бубинед, пас ба сомонаи мо www.tvb.tg ворид шуда барномаҳои дилхоҳатонро тамошо кунед. намоишамонро давом медиҳем. дар барномаҳои қаблии хеш мо гуфта гузаштем ки дар назар аст ки барномаи нав бо номи خوبی خوش پیشکشی بینندگان گردد. هفته گذشته همه آن نفرانی که این نمایش را تهیه میکنند جمع شده صحبت نمودند. برنامه نوی شبکه ما با نام خوبی خوش مخصوص برای تماشاگران خردک که ما آماده می شود. برنامه مذکور هر شام پیش از خوبی خورد ترکان پخش می شود. بچه‌ها می توانند صحبت جالبی ماشان و پالوان را گوش کرده فیلم تصویری را تماشا نموده پس خواب روند. همچنین در نظر است که یک چند نفرانی شناخته مهمان این نمایش شوند. شما می توانید از روز دوشنبه تا جمعه این برنامه را از شبکه ما تماشا کنید. اولین شماره آن روز 9 مارت پیشکش ما شما می گردد. خواندن مکتوب ها را دوام می دهیم. هفته گذشته یک چند مکتوب دایر به آزمون رسم ها ارسال شدند که یک تای آن را عین زمان می خوانیم. ассалому алайкум, номи ман Фирдаус. ман расмҳои кашидаи худро ба озмуни рассомони Навраз таҳти унвони мо ҳимоятгари ватан ирсол намудем ва ба мо ваъда намуданд ки занг мезананд, аммо то ҳол занг назаданд.
фирдавс, шояд шумо нодуруст фаҳмидед. ба маълумоти шумо ва ҳамаи онҳое ки дар ин озмуни рассомони наврас таҳти унвони мо ҳимоятгари ватан иштирок карданд, мерасонем ки қабули расмҳо ҷамъбаст гардид. ҳафтаи ҷорӣ масъулини намоиш мутахассисони ин соҳаро даъват намуда беҳтарин расмҳоро интихоб менамоянд. пас аз он ба рассомоне ки расмҳои кашидаи онҳо беҳтарин дониста мешаванд, масъулин занг мезананд. ёдовар мешавем ки бахшида ба 23 феврал рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, телевизиони Баҳористон озмуни ҷумҳуриявии рассомони наврасро таҳти унвони мо ҳимоятгари ватан эълон намуда буд. озмуни мазкур аз 1 феврал оғоз гардида то 20 ҳамин моҳ идома ёфт. наздики 700 навраси соҳибҳунар беш аз 1200 расмҳои тасвирнамудаи худро ба унвони озмун ирсол намуданд. тамошобинони азиз, мактуби дигаре ки дар даст дорем аз номи бинандаи мо бо номи Шамима аст. ин тамошобини мо ҳамеша ба мо менависад ва фикру андешаҳои худро доир ба намоишҳои мо баён мекунад. салом ба аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон. Бинандаи ҳамешагии шумо Шамима ҳастам. намоишҳои шабакаи Баҳористонро оилавӣ дӯст медорем ва тамошо мекунем. чун омади наврӯз аст, мехостам донам ки шабакаи шумо кадом барномаҳои наврӯзиро пешниҳод менамояд? Шамима, чун дар боло зикр намудем, шабакаи мо ҳамеша дар иду ҷашнҳо намоишҳои идонаи худро омодаи пахш мекунад. албатта ки шабакаи Баҳористон ба ин рӯз омадагии ҷиддӣ дида истодааст ва дар намоиши оянда мо ба шумо доир ба намоишҳои наврӯзӣ маълумот хоҳем дод. дар охири намоиш ба маълумоти кӯдакону наврасон ва ҷавонон мерасонем ки тариқи шабакаи мо ҳамарӯза роликҳо оид ба коронавирус пахш мешаванд. боварӣ дорем ки шумо онҳоро тамошо ва риоя менамоед. то намоишҳои оянда хайр.